салом алейкум дӯстони гиромӣ. навори омӯзиши имрӯзаи мо бахшида шудааст ба захираи интернетии Time Graphics, ки ба мисоли Timeline.js ба мо барои сохтани хронология ёрӣ мерасонад. Time.graphics ин сомонаи расмии захираи мазкур аст. ва пеш аз оғози кор мо метавонем забони онро тағйир диҳем. айни ҳол забони русӣ ва англисӣ дастрас аст. аз менюи қисми рост онро интихоб кунем. ва барои оғози кор мо бояд пеш аз ҳама ворidi сомона гардем. барои ин тугмачаи YT ба мо хизмат мерасонад. метавонем ба воситаи аккаунти худ дар ягон шабакаи иҷтимоӣ ворidi сомона гардем. ва барои новобаста гузаштан ба қисми сохтани хронология тугмачаи создатро пахш кунед. равзандаи наве кушода мешавад, ки дар он як хати мавҷуд аст, ки хати вақт аст, ки дар он солҳо ишора шудаанд. аз қисми боло чӣ хеле ки мебинед, мо метавонем шакли намуди зоҳирии онро аниқтараш тағйир диҳем. марҳалаи ду намуд дастрас аст. ва чӣ хеле ки мебинед, барои ворид кардани ё ин ки ишора кардани марҳилаҳои алоҳидаи вақт кифоя аст, ки ба воситаи мушак мо ва соли дар корӣ дар ҷои дар корӣ тугмачаи ҷаҳати мушакро пахш кунем. ва яке аз шаклу намуде ки ба мо пешниҳод мегардад онро интихоб кунем. чӣ хеле ки мебинед дар ҷои графикҳо ҷойгир кардан мумкин аст. баъдон прогресс бар, яъне як росткунҷа дар шакли росткунҷа ба шумо нишон дода мешавад, ки дар он иҷро шудани сатҳи иҷро шудани ин ё он нақшаи корӣ нишон дода мешавад, чанд фоизаш иҷро шудааст. ва чӣ хеле ки мебинед ба ҳар яки ин элементҳое ки мо ворид месем, мо метавонем инчунин акси алоҳида ё видео аз YouTube ё харитаи Google-ро пайваст кунем. яъне ягон мавқеи географиро дар он ишора мекунем ва он пайваст мешавад. ва ҳангоми пахш кардани ин элементҳо аз ҷониби хонанда ҳамин харита ё ин видео ё ин акс нишон дода мешавад. ва чӣ хеле ки мебинед, ба ғайр аз ҳама мо метавонем ба воситаи маводе ки аллакай пешакӣ омода кардем онро низ ба инҷо дохил кунем. биед аз тарафи Google Spreadsheets, яъне ҷадвалҳои Google истифода мебарем. создать копию мегӯем ва чӣ хеле ки мебинед, дар инҷо формати ҷойгир кардани маълумот пешакӣ маълум карда шудааст. агар дар ёд дошта бошед, дар Timeline.js сол, моҳ, рӯз, соат барои саршавӣ, барои ба охир расидани ҳамун ягон ҳодисаи тарихӣ муайян шудааст. алоҳида барои ҳар як сутунча алоҳида дар инҷа дар як сутунча нависта мешавад. барои саршавӣ як, барои ба охир расидани ҳамон ҳодисаи тарихӣ алоҳида. ва инак биед он чизеро ки барои Timeline.js тайёр карда будем онро мекушоем ва дар дохили ин ҷадвал ҷой медиҳем. аммо пешакӣ инро ба назар гирифтан лозим аст, ки мо бояд каме маълумотҳои дар ҷадвали барои Timeline.js тайёр кардаамон онро каме тағйир диҳем. яъне чӣ хеле ки мебинед, дар инҷо формати пешниҳод кардани маълумот каме фарқ мекунад. он дар сатри аввали ҷадвале ки Time Graphics ба мо медиҳад нишон дода шудааст. яъне дар он намуна нишон дода шудааст. мо метавонем аз он намуна истифода бурда санаҳои тарихие ки мо мехоҳем дохил кунем онро мувофиқи формати Time Graphics карда ба он дар он ҷой диҳем. ва каме ман вақти ҳамаи монро сарфа кардам ва чӣ
خیلی که میبینید علاقه موافقی فرمت تایم گرافیکس санаҳо сарлавҳа description яъне тавзеҳоти мо маълумоти иловагӣ дар бораи ҳамон ҳодиса ҳам онро дар инҷо ҷой додам ва ягона кор мемонад ки мо бояд ин таблицаҳоро оммавӣ кунем ва ин ба воситаи пахш кардани настройки доступа аст ва дар он ҷо мо интихоб мекунем ки ҳамагон метавонанд маводро ва суроғи онро дар Time Graphics мегузорем ва аксҳое ки мо суроғҳои онро дар ҷадвал ҷойгир кардем яко як нишон дода мешавад то ин ки мо маҳз он қисматҳои ин аксҳоро интихоб кунем ки дар Time Graphics нишон дода мешавад. Чихеле ки мебинед дар шакли чоркунҷа аст ва аммо аксҳои мо росткунҷаанд, баъзеашон дигар гӯем таносуб доранд, на таносуби як ба як чихеле ки дар ин ҷо аст ва мо метавонем он қисматҳои аксҳоро интихоб кунем ки дар ҷадвали мо нишон дода мешавад. Акнун мебинед ки графики мо ба таври автоматӣ тамоми элементҳоро соҳиб гашт ва дар он маълумоти иловагӣ дар ҳама ҷо ҷой гирифтааст ва инчунин метавонем барои элементи аввалӣ яъне ки ҳамчун сарлавҳа ба мо хизмат мекунад ва он низ ягон акси алоҳидаро интихоб кунем ва умуман агар дар ягон элемент акс нишон дода шудагӣ набошад пас мо метавонем илова бар он аксе ки аллакай буд ё ин ки бояд мешуд аммо дар ҷо нишон дода намешавад акси иловагӣ интихоб кунем. Инчунин шаклу намуди ҳамин элементҳоро низ тағйир диҳем. дар баъзе ҳолатҳо шояд мо мехоҳем ки рангу борашро иваз кунем ё ин ки сарлавҳаашро дигар кунем ё ин ки матнашро камбеш тағйир диҳем. пас аз он ки ба воситаи ҷадвалҳои Excel мо ворид кардем маълумотҳоро ба Time Graphics мо новобаста ба воситаи пахш кардан болои он элемент метавонем маълумоти онро тағйир диҳем. пахш мекунем ба тумбачаи сохранить ва дар марҳилаи охир акси алоҳида ё ин ки худи акси ҳамин графики ки дар Time Graphics сохта шудааст онро ҷойгир кунем, сарлавҳа мегузорем ва каме шарҳи худро оиди он ки ба кадом мавзӯъ бахшида шудааст. Сохранить тумбачаи хеле муҳим аст. Тамом, ҳамин буд Time Graphics ки шумо айни ҳол мебинед ҳеҷ гуна шакл намуд дорад. Ба воситаи тумбачаи HTML код мо коди он махсусро нусхабардорӣ карда дар сомонаи худ мегузорем то ин ки хронологияи мо сохта новобаста дар дохили сомонаи мо нишон дода шавад. дар ин ҷо низ width ва height ба мисоли дигар захираҳое ки мо пеш аз ин аллакай дида будем тағйир дода мумкин аст онҳоро, яъне widthро 100%, heightро масалан 500 пиксел мегузорем то ин ки андозаи он дар дохили мақолаи мо базебтар бошад ва мувофиқи бари мақолаи мо шавад. чихеле ки мебинед ба воситаи пахш кардан болои элементҳои алоҳидаи Time Graphics ки дар сомонаи мо нишон дода шуд равзанаҳои хубе кушода мешаванд ки ҳамаи маълумот дар он маълумоте ки мо аллакай ворид карда будем ба воситаи ҷадвалҳо дар он ҷой дода шудааст. Як каме боз мебинем ки акс ва видеоҳое ки мо ҷойгир кардем он ҳамашон нишон дода мешаванд, кор мекунанд. мақсад низ чунин аст ки дар як масоҳати худи мақола шумо метавонед маълумоти хеле зиёдро ҷой дода онро ба солҳои алоҳида, ба санаҳои алоҳидаи таърихӣ пайваст гардонед. ин буд захираи Time Graphics. Ташаккур барои диққат. То наварҳои оянда.